раиси кумитаи занон ва оилаи назди ҳукумати тоҷикистон баъд таври ғайримустақим чанд ҳамсариро дар кишвар тасдиқ кард. нисбати зани дуюм муроҷиат ҳаст. идигул қосимзода дар як нишасти хабарӣ гуфт, агар мардҳои бисёрзана ба мисли паёмбари ислом адолатро миёни занҳояшон риоят мекарданд, ин масъала боис ба дилсардиву фишор дар хонаводаҳо намешуд. пайғамбарои мо дар ҳақиқат тавонистанд чанд зан гиранд, лекин ҳамаи занҳоро ба як тариқи муайян ҳамаи онҳоро яхела эҳтиром доштанд, яхела ҳурмат мекарданд, яхела таъмин мекарданд ки аз зиндагӣ рӯҳафтода нашаванд. ба гуфтаи раиси кумитаи занон, дар шароити кунунӣ баъзе аз мардони дузана нисбат ба ҳамсарони аввали худ фишору азиятро раво мебинанд. марде ки зан дорад, як писару ду духтар дорад, вақте ки ба мо муроҷиат кард ҳамун зани хонадон ки дар ҳақиқат зӯроварию фишороварӣ дар хонадони ман зиёд аст, мебахшед мардҳои бузурги мо ҳам дар ҳақиқат вақте ки зан омада дар шаҳри душанбе, оилаша дар абдураҳмони ҷомӣ бо 3 фарзанд монда дар шаҳри душанбе омада рости гап оила барпо кардааст ва ана ҳамун тӯю тамошое ки дар ресторан гузаронидааст, диска гирифта назди оилаи худаш бурда партофтааст ки ана бин ман чӣ хел тӯю тамошо кардам. аммо бархе фаъолони ҷомеа мегӯянд, ки кумитаи занон бо ин назараш вуҷуди чандҳамсарӣ дар тоҷикистонро таблиғ кард. фикри шахсии ман ҳамин аст ки дар давлате ки давлати ҳуқуқбунёди демократӣ ҳаст ва дар сар қонун конститутсияи он омадааст ки як зани қабул шудааст, ба амри қонун дароварда шудааст, чунин андешаҳо қобили қабул нестанд. адибаи азиз аз болои шавҳараш барои дуҳамсарӣ ба додгоҳ шикоят бурда буд. ӯ мегӯяд аксари занони дуюм барои фарзанд таваллуд кардан ба ин кор розӣ мешаванд. ба хотири ҷомеа ин актро мебанданд. барои чӣ фикр мекунанд ки занҳои аввал рашк мекунанд, занҳои дуюм не, занҳои дуюм бештар рашк мекунанд? занони дуюм мегӯянд ҳар кас зиндагиашро худаш месозад. дуюм боди оила дорем, лекин худобшукр хушбахтем. агар ки мард хушбахт нашад бо зани дуюмам албатта фикр мекард ки беҳтар зан намегирифтам. агар хушбахт шуда бошад чӣ мумкин бо зани якумаша қабида шинад? ё ки зада ки ҳақиқатан мо мехостем ки ваям хушбахт шавад, мо тамоман зиндагиш байда мерасем ки оиладор шавад, хушбахт шавад. албатта ҳар кас ба хубӣ. дар тоҷикистон оморе дар мавриди шумори занони дуввум вуҷуд надорад, чун ин оилаҳоро ба қайди расмӣ намегиранд. чандҳамсарӣ тибқи қонунҳои тоҷикистон мамнӯъ аст. моддаи 170 кодекси ҷиноии тоҷикистон марбут ба дузанагӣ аст ва далели он бо ду ё якчанд зан зиндагӣ кардан бо пешбарии хоҷагии умумӣ муқаррар шудааст ки 50 000 сомони ҷарима ва ё 2 соли корҳои ислоҳиро дар назар дорад.